салом дӯстони азиз ва муҳоҷирини муҳтарам. Чанд вақт буд мо курсро эълон намекардем, сабаб дар он аст ки курс бетағйир аст, яъне доллар 1020 сомонӣ, шумо ба дигар давлат равона намоед 1026 сомонӣ, рубл 164 сомонӣ 60 дирам, агар шумо ба Федератсияи Русия равона намоед 167 сомонӣ, яъне дар карта ҳам 164 сомонӣ 60 дирам мегузарад. евро 1050 сомонӣ, ба дигар равона намудан 1060 сомонӣ. яъне мубодилаи асъор, яъне майда кардан дар назар доранд, доллар дошта бошед 1024 майда мекунад, агар шумо доллар хариданӣ шавед 1030 сомонӣ ба шумо мефурӯшанд. рубл 160 майда мекунанд, агар ки ба шумо фурӯшанд 165, евро бошад 1030 сомонӣ ва 1060 сомонӣ. ташаккур барои наворо дастгирӣ кардан ва тамошо кардан. Аз шумо хоҳиш мекунам лайк гузоред, поделитсия кунед ва ба дӯстон равона намоед. Саломат бошед.